Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии кӯлоҳи сернок. Аз рӯи анъана дар намоиши мо чор дӯсту як иштирок доранд. Биёед, аввал бо онҳо аз наздик шинос мешавем ва сипас намоишро идома медиҳем. Хоб, номи шумо? Муслимахон. Муслимахон, офарин. Номи шумо? Анис. Анис, хеле хуб. Номи шумо? Парвина. Парвина, офарин. Номи шумо? Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон, хеле хуб. Пеш аз оне ки ба чашмбандии имрӯза гузарем, биёед, аввал каме суҳбат мекунем, мешавад? Розӣ ҳастед? Бале. Офарин. Чӣ тавре ки медонед, дар намоиши кӯлоҳи сеҳрнок мо чӣ кор мекунем? Чашмбандӣ. Чашмбандӣ иҷро мекунем, аҳсан. Яъне шумо пайваста намоиши кӯлоҳи сеҳрнокро тамошо мекунед, ҳамин хеле? Бале. Кӣ тамошо намекунад? Шумо тамошо мекунед? Офарин, офарин. Хоб, иҷрои ҳамин чашмбандиҳое ки мо, масалан, сирашонро ифшо мекунем, мушкил аст ё осон? Кани шумо? Осон аст. Дар назари аввал шояд мушкил намояд, ҳа? Хеле хуб. Вақте ки чашмбандиро, масалан, як нафар иҷро мекунад, сирашро намедонед, хаёл мекунед, ки, масалан, дар ҳақиқат ин нафар чашмбандиро иҷро кардааст, вале вақте сирашро мегӯянд, баъд ҳис мекунед, ки, масалан, худатон ҳам шояд ин чашмбандиро иҷро карда тавонед, ҳа? Офарин, хеле хуб. Шумо чашмбандӣ иҷро карда метавонед? Аз куҷо ёд гирифтед? Яъне шумо аз намоиши кӯлоҳи сернок ёд гирифтед? Офарин. Шумо чӣ, метавонед чашмбандӣ иҷро карда? Чанд то чашмбандӣ иҷро карда метавонед? 15 то, 20 то? 20 то иҷро карда метавонед? Бешӯхӣ? На, аз ман зиёд. Шумо чӣ? Падаратон чашмбандӣ иҷро карда метавонанд? Дар назди шумо иҷро мекунанд? Сирашро мегӯянд ё не? Сирашро намегӯянд? Вақте сирашро нагӯянд, баъд аз куҷо ёд мегиред чашмбандиро? Дидагӣ будам ва мо аз шумо дидем, ки шумо анаминро иҷро кардед, сирашро гуфтед. Офарин, офарин. Яъне ҳамон чашмбандие ки падаратон иҷро мекарданд, мо сирашро ифшо кардем, а? Хеле хуб, баъдан шумо фаҳмидед. Шумо чанд то чашмбандӣ иҷро карда метавонед? 50 то, 10 то, як то, 10 то? Хеле зиёд, а? Офарин, офарин, аҳсан ба шумо. Боварӣ дорем, ки аз намоиши имрӯза ҳам як чашмбандӣ аз худ мекунед ва баъдан дар назди дигарон иҷро мекунед. Ҳамин хел не мешавад? Офарин. Ин тавр бошад, мегузарем ба чашмбандии имрӯза. Дӯстоякони гиромӣ, дар чашмбандии навбатӣ ба мо чӣ лозим мешавад? Якто ҳамин гуна рӯзнома, фаҳмо? Баъдан зарфи каме об дор. Об дорад ё не? Зарф об дорад? Кани, об ҳаст? Аниқ об ҳаст? Об дар зарф ҳаст, ҳамин хел не? Офарин. Баъдан чӣ лозим мешавад? Бубинед, дар дасти ман чӣ ҳаст? Гуфтем, рӯзнома. Агар мо ба рӯзнома об резем, рӯзнома тар мешавад? Аниқ? Шояд тар нашавад. Тар мешавад. Мо бояд коре кунем, ки, фаҳмо, масалан, рӯзнома тар нашавад. Кани, мебинем. Рӯзномаро тоб додем. Ана акнун обро ба дохилаш мерезем. Бит, дастатонро ин тавр гузоред. Бубинед, бо диққат нигаред. Об ҳаст, рехта ҳатто. Ана акнун чӣ кор мекунед? Бо диққат нигаред. Об рехта истодааст. А? Аз поён об рехт. Кан, мебинем, ки рӯзнома тар шуд ё не. Мешавад? Кани, кушоем. Кани, оҳиста мекушоем рӯзномаро. Кани, Рӯзнома тар шуд? Кани бубинед. Ҳа? Ин ҳамон зарфе ки ман дар даст доштам, об ба куҷо рехта шуд? Агар рӯзнома тар нашуда бошад, ягон ҷо тар ҳаст? Не? Мехоҳед акнун сири ин чашмандиро ба шумо гӯям? Нафаҳмидам, нафаҳмидам. Ҳамин хел ҷамъбаст кунем чӣ? Намоишро? Не? Пас ин тавр бошад. Мегузарем ба сиру асрори ана ҳамин чашмандӣ. Дӯстонякони гиромӣ, пеш аз оне ки мо ин чашмандиро иҷро кардан мешавем, мо бояд омодагӣ бинем. Фаҳмо? Чӣ гуна омодагӣ? Бо диққат нигаред. Мо аввал чӣ гуфтем? Ба мо рӯзнома ва зарфи обдор, зарфи обдор лозим мешавад. Офарин. Вале ба мо як чизи дигар ҳам лозим мешавад. Бибинед. Дидед? Зарфи шаффоф. Фаҳмо? Ман инро дар куҷо пинҳон кардам? Бо диққат нигаред. Аввал ин зарф холӣ буд. Фаҳмо? Вақте ки ман рӯзномаро доштам, ана ҳамин тавр, ана ҳамин тавр онро пинҳон кардам. Фаҳмо? Шумо дидед аввал? Не, ҳа? Рӯзнома гуфтам, ин тарафашро нишон надодем. Танҳо ҳамин тарафашро ман бо ҳамин ангуштам зарфро доштам. Фаҳмо? Вақте ки ин тавр кардам, бубинед, дар ҳамин маврид, дар ҳамин маврид инро ҳам гирифтам, ба ин тараф бурдам. Фаҳмо? Боз ин дастамро сар додам. Дидед? Ҳеҷ чиз нест. Боз ҳамин амалро иҷро кардам. Хуб, боз аз ин тараф гирифтам, ба ин тараф бурдам. Фаҳмо? Офарин. Ана акнун чӣ кор кардам баъд? Касе надид, рӯзнома гуфтем, ин зарф ҳам холӣ аст ки масалан аз дохилаш ҳеҷ чиз намерезад. Агар афшонем ҳам ҳеҷ кас намебинад. Баъдан чӣ кор кардем? Бубинед, ҳамин тавр доштему рӯзномаро тоб додем. Тоб додем? Тоб додем. Офарин. Шуморо гуфтем ки дастатонро гузоред. Кани дастатонро гузоштед. Зери рӯзнома холӣ аст, ҳа? Ҳеҷ чиз нест. Агар мо обро резем, албатта аз ин тараф бояд резад, а? Аз ин хотир касе намедонад. Мо пинҳон кардем ку. Бубинед. Об нарих аз поён. Акнун мо инро чӣ гуна пинҳон кардем? Аз хотир намебарорем. Оҳиста ин тарафро ки кушодем, фаҳмо? Дидед? Ана ҳамин тавр овардем, зуд якҷоя кушодем. Баъд дохилашро дидем ки тар шудааст ё не. Инро нишон надодем, ҳа, ба бинандагон? Ана ҳамин тавр доштем. Касе пай мебарад? Не, касе пай намебарад. Бубинед, як маротибаи дигар ана ҳамин хел доштем. Об дорад ку. Мо бояд таври ин амалро иҷро кунем ки касе бояд набинад. Бубинед, ҳамин тавр дар дасти мо буд. Ин ҳангоми кушодан дар даруни ин зарф мегирем, баъд мекушоем. Ҳам рӯзнома тар нашудааст, ҳам мо инро тавонистем пинҳон кунем. Фаҳмо? Сири ин чашмандиро фаҳмидед? Осон будааст ё мушкил? Осон. Танҳо мо бояд бисёр машқ кунем то ин ки дар назди дигарон аз иҷрои ин чашмандӣ ба хубӣ бароем. Офарин. Акнун ки мехоҳад ки ин чашмандиро иҷро кунад? Ҳама мехоҳанд? Пас биёед бо навбат. Аз ки оғоз кунем? Аз шумо. Биёед духтаронро ҳурмат кунем. Аввал аз Парвина оғоз мекунем, баъдан аз шумо. Мешавад? Розӣ ҳастед? Офарин. Кани чӣ гуна пинҳон мекунем гуфтем? Ҳамин хел меистад. Кани аз ин тараф. Кани, кани, кани. Ягон чиз ҳаст? Нест, а? Дидед? Чизе нест, а? Кани як маротиба дигар мебарем ба он тараф. Офарин, офарин. Акнун тоб медиҳем. Ана михел доред, ана михел. Кани обро резем. Аз ин тараф нарехт, а? Кани инро аз инҷо. Ана инро вақте кушодем ба дохилаш гиред. Кани сар медиҳем. Инро меорем. Кани рӯзнома тар шудааст ё не? Ин ҳам пинҳон кардем, а? Офарин, офарин. Парвина аз иҷрои ин чашмандӣ ба хубӣ баромад ё не? Офарин, Парвина. Метавонед дар назди дигарон иҷро кунед. Майлаш, бисёр машқ кунед. Кани навбати ки? Навбати шумо. Марҳамат. Инро аввал чӣ гуна пинҳон мекунем гуфтем? Кани? Офарин, офарин. Хеле хуб. Кифоя аст, а? Рӯзномаро ана ҳамин хел тоб медиҳем. Кани? Хеле хуб. Биёед ман обро резам. Кани? Ин зарфро гиред. Ҳангоми кушодан оҳиста мекушоем, инро зуд пинҳон мекунем. Кани? Рӯзномаро нишон медиҳем. Кани? Рӯзнома тар шуд? Не. Об куҷо шуд? Об ғайб зад, а? Офарин. Дидед, Муслимахон ҳам аз иҷрои чашмандӣ ба хубӣ баромад. Офарин, офарин. Метавонед дар назди дигарон иҷро кунед. Майлаш, Анис, шумо ҳам мехоҳед иҷро кунед? Марҳамат. Кани Анис? Хеле хуб. Офарин, офарин. Тавре тоб диҳед, ки касе зарфи пинҳон намударо набинад. Фаҳмо? Обро мерезем. Рехтем? Ана акнун коре кунем, ки кушоем, а? Об аз ин тараф рехт? Нарехт. Бубинед. Кани? Дидед, шумо чапа тоб додед. Бояд аз ин тараф доред. Фаҳмо? Ана ин хел. Кани? Рӯзномаро мекушоем. Тар шуд? Тар нашуд. Аҳсан. Хеле хуб. Пас боварӣ дорем, ки Анис ҳам дар назди дигарон ин чашмандиро ба хубӣ иҷро мекунад, ва аз иҷрояш баромада метавонад. Хеле хуб. Аҳсан ба шумо, Анис. Дар як маротиба аллакай аз худ кардед, а? Хеле хуб. Кани навбате ки ба фикрам ҳама иҷро карданд, ҳа? Ҳама иҷро карданд? Ки иҷро накард? Муҳаммадҷон. Марҳамат, Муҳаммадҷон. Ин обро мегирем аввал дар ин ҷо. Кани чӣ гуна пинҳон мекунем гуфтем? Офарин, офарин. Як маротиба дигар он тараф баред. Он тараф. Ана акнун тоб медиҳем. Кани? Не, не, не. Баръакс, аз боло. Ана ҳамин тавр. Фаҳмо? Ана ҳамин хел. Кани обро мерезем. Офарин. Рӯзнома тар нашудааст. Ҳар тарафашро мебинем, ҳа? Муҳаммадҷон ҳам аз иҷрои ин чашмандӣ ба хубӣ баромад. Ҳамин тавр не? Офарин. Иҷрои ин чашмандӣ рост ташрӯъ гардид. Мушкил будааст ё осон? Осон. Вақте ки бори аввал мебинед, ҳа, хаёл мекунед, ки хеле мушкил аст. Вале ин тавр набудааст. Осон будааст, ҳа? Офарин ба шумо. Боварӣ дорем, ки дар натиҷаи бисёр машқ кардан аз иҷрои ин чашмандӣ ба хубӣ мебароед. Хеле хуб. Бинандагони гиромӣ, инҷо намоиши навбатии кӯлоҳи сеҳрнок ба анҷом мерасад. Агар мехоҳед дар намоиши оянда иштирок варзед, пас бо рақамҳои мазкур ё ин ки суроғаи мо телевизиони Баҳористон, кӯчаи Шеру 31 муроҷиат намоед. Хайр, то намоишҳои оянда. Дӯстакони гиромӣ, акнун як чашмандии ҷолиб барои шумо. Мехоҳед зуд дар хонаҳоятон пайдо шавед? Тар бошад, омода мешавем.